пирӣ фақат аз кунҷи хона шиштану насиҳат кардан иборат нест. бар ин боваранд ин гурӯҳи занону мардон, ки дар клуби бознишастаҳо ҷамъ меоянд. зулайхо игамова таъсисдиҳандаи ин бошишгоҳ аст. ӯ 4 соли пеш ба нафақа баромад. аз бекорӣ ва гӯшанишинӣ хаста шуда хост ба кор дарояд. фарзандон монеъ шуданд ва барои истироҳат ӯро ба шаҳри Москав фиристоданд. зулайхо аз он ҷо бо идеяи нав баргашт. ҳамонҷо ба нафақа баромадагӣ одамо бекор намешинанд. ягон клуб мераванд, ягон бо ягон ҷо мераванд, ки ҳамон бекор нашишта одамо қати бо ҳам шуда вақташона хуш мегузаронанд. гуфтам ки манам ҳамин хел кунам, одамо ҷамъ карда клуб ташкил кунем. ман ҳамин хел аввала барои саломатӣ. бошишгоҳи бознишастаҳои фаъол, ки як моҳ қабл таъсис ёфт, айни ҳол ҳамагӣ 12 нафар аъзо дорад, вале муассисонаш умед доранд теъдодашон ба зудӣ меафзояд. аъзои бошишгоҳ ҳафтае як маротиба ҷамъ меоянд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳфаи худро доранд ва тариқи эълон дар ин саҳфа гирди ҳам меоянду барномаҳои мухталиф ташкил мекунанд. 2 нафар иштирокчии ҷанга табрик кардем, камака кӯмак расондем аз дастамо омадагӣ. 1 июн ба 2 оилаи бачаҳои ноболиғ доштагӣ табрик кардем, камака бачаҳои инвалид доштагӣ ва ё ба камака кӯмак расондем, ёрдам кардем. ин клуб зиндагии якранги Наврӯзмоҳ Умароваро тағйир дод. маъмулан ҳар субҳи ӯ бо омода намудани хӯрок барои набирагонаш шурӯъ мешуд ва баъд аз он оинаи нилгун тамошо мекард. шам бузург мерам, хони дигар бачаҳом меравам, як рӯз ду рӯз меистам мебиём, ҳамин хел хони духтарам меравам. хай бозор мерави, як бор магазин мерави, ягон маърака мешавад, ҳамон рӯз гузашт, бу меби хона, бу зиқ мешави, ҳамин хел. баъд амин вай рафтиму амин чия ташкил кардан, ман хурсанд шудам бисёр. бо бисёртар бошем ба фикрам нақстар онҷа ба. аъзои ин бошгоҳ мегӯянд талош мекунанд то зиндагиашонро ба самти беҳтар тағйир бидиҳанд. ба гуфтаи онҳо дар пиронсолӣ одам бештар ниёз ба ҳамсӯҳбати ҳамсоли худ дорад ва маҳз дар чунин муҳит онҳо метавонанд ин ниёзи худро бароварда созанд. من چی مصلحت میدم این آدما خونه بنشینند پیش آدما روند گپ زنند. дар тоҷикистон маъмулан пиронсолон вақташонро дар хона ва асосан дар тарбияи набираву абераҳо мегузаронанд. нафақаи зиёд ҳам надоранд, бинобар ин наметавонанд ба осоишгоҳу истироҳатгоҳҳо барои табобату фароғат бираванд. аксари онҳо дар бознишастагӣ дастнигари фарзандонанд ва бархе ҳатто ба хонаи пиронсолон мераванд. тибқи омор ҳоло дар тоҷикистон 642 000 бознишаста ҳаст, ки нисфи онҳоро пиронсолон ташкил медиҳанд.